имрӯз ма ба шумо муаррифӣ мекунам як кишвари хеле ҳам ҷолиба. Ӯ ягон заводҳои ҳозиразамонавӣ ва бойгарии табиӣ надорад. Маълумоти миёнаи мактабӣ, ҳатмӣ ва ройгон аст. аз дараҷаи саводнокии кишвар боша 100% аст. дараҷа пулҳои худшона печат намекунанд. дараҷаи бекории халқ 2.5% дар бар мегирад. аэропорт ва роҳҳои оҳан дар ин кишвар нест. танҳо 200 километр роҳи асфалтияи тамом. дар ин кишвар ягон вақт на армия, на министерствои қувваҳои мусаллаҳ, аз ҷумла маҳбас ҳам нест. ва чӣ хеле ки медонед маҳбас ки набоша, кори адвокат ё ин ки сафедкунанда дар ин кишвар маънае барои он хотире ки ӯ дар кор намешаванд. дараҷаи ҷинояткорӣ дар ин кишвар яке аз камтарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. 154 ҳолат дар 100 000 шаҳрванд. почта дар ин кишвар ройгон аст ва ӯ ҷои дуюма мегирад ҳамчун кишвари туристӣ. танҳо аю як қадам пештараи Ватикан. давомнокии умр дар ин кишвар 83 сола дар бар мегирад. аз ҳамин хотир аз ин ҷиҳат ҳам ҷои дуюма мегирад ки дар ҷои якум меиста ҷопон. яке аз сабабҳои чунин давомнокии умра олимон меҳисобанд ки бода ҳавои ин кишвар хубай ва хунуктарай, лекин офтобиай 300 рӯзи офтобӣ дар сол ва сабаби дигараш хизматрасонии тиббӣ бо сифати хеле ҳам баланд ки ройгон расонида мешавад ба ҳар як шаҳрванде ки дар давлат кор мекунад ва на танҳо ба худи он коргар ва балки ба аъзои оилаи ӯ. хариду фурӯш ҳам метавонӣ анҷом бидиҳӣ дар ҳудуди кишвар ба чӣ валютае ки мефорад, барои он хотире ки контрол дар валюта нест. тара намегӯянд ки ай банк $100 зиёд снимат карда наметавонӣ. миқдори бештари территорияҳои ин кишвар аз кӯҳу тепа иборат аст. муҳити берна ҳамавақт дар зери назорат қарор дорад. абода ҳаво боша хеле ҳам фораму ором аст. ҳар як туристе ки ба ин кишвар тамошо меояд худша хеле ҳам ором ва дар ҷои амн ҳис мекунад. нуқтаҳои хизматрасонишон бо сифати хеле ҳам баланд аст ва коргаро шуморо бо чеҳраи кушод пешвоз мегиранд. менталитети халқ хеле ҳам културни ва замонавӣ аст. яъне ки ҳамин гуна кишваре ҳастад ки ҳангоми дар уҷа дохил шидан намехоҳем ки дига бароен. ин чӣ кишвар аст ва чӣ гуна ин кишвар тавонист ки ба ин қуллаҳо бирасад? тамошо мекунем далши видеоро, ҳамаша мефаҳмонам. ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. агар ки ту варзиша хуб бифаҳмӣ, бидонӣ ки кадом бозингар дар бозии дар пешистодааш гол мезанад ё ин ки кадом ҷанговар дар ҷанги дар пешистодааш ғолиб мешавад, ту метавонӣ ки дар ин кор пул кор кунӣ ва мумкин имконияте шавад ки ба ин кишвар сайёҳӣ бирай. ин корро чӣ гуна карда метавонӣ? ссилкае ки дар комментарияи видео духта шудагиае мегзарӣ ба ҳамон ссилка дар сайт регистратсия мекунӣ ва фаромӯш накунӣ ки дар вақти полни регистратсия кардан метавонӣ ба промокоди канал бонус ба даст биёрӣ. тамошо мекунем видеоро. ин кишвар ном дора Андора. якум бор ин кишвара дар картаи ҷаҳонӣ ёфтан хеле ҳам душвор аст. лекин ин сабаб намешавад ки ин кишвар хеле ҳам пешрафта шавад. барое ки чунин кишварҳое ки дар карта намеёфтем, вақтҳои дарси географияро ба ёд биёрен, бу дамихе кишваре ки хеле мекофтен ва аз муаллим чапалоқ мехӯрден, лекин натонистам ки чунин кишвар шаванд. масоҳати ин кишвар хеле ҳам кам аст. 468 квадратни километра дар бар мегирад ва қарор дорад дар миёни хеле ҳам ҳамсояҳои бузург байни Испания ва Франсия, ки албатта масоҳатҳои ин кишвар 1000 маротиба аз Андора калонтаранд. ба Андораи хурдакак аз кадом тарафе ки набинӣ хеле ҳам зебову диққатҷалбкунанда аст. дар ин кишвар армия лозим нест. одамо дар дову даста ором ва умри дарозу осуда зиндагӣ мекунанд. шаҳрвандои ин кишвар дӯст намедоранд ки аз байни якдигаришон худшона выделият кунанд, ҳатто ба ранги либосшон, яъне ки худнишонтиира нағз намебинанд. биноҳоу ошёнаҳое ки хеле ҳам зебо аст, лекин оддӣ аст, бе ягон рекламаву ягон зебогии сунъии дигар. танҳо дар вақти шаб барои туристҳо ороиш дода мешавад ба ҳар гуна светҳо. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, ба гуфти дӯстдорои хариду фурӯши либоса ва дигар чизҳои лозимаи зиндагӣ, дар муқоиса ба кишварҳои Европа, аз ҳама магазинҳое ки молҳои босифат ва бо нархи хеле ҳам дастрас доранд, маҳз дар ҳамин кишвар қарор дорад. кишвар ҳамчун нуқтаи бепошлина барои хариду фурӯш ба ҳисоб меравад. аз ҳамин хотир аз дигар магазинҳои Европа дида, дар инҷа метавонӣ либосҳои брендҳои номира ба арзиши 20 ё ин ки 40% арзонтар харидорӣ кунӣ. Андора хеле ҳам кишвари ҷолиб мешавад маҳз ним асри охир.
аллакай соли 1960 дар вақти ҷанги хунук дар амрико ин кишвар хеле ҳам қадр мекуна расму оини пешинашона дар бораи сулҳ. гап дар сари он мерава ки дар он вақт Андора сарф мекард барои яроқ $4.90 дар сол ва дар муқоиса аз дигар кишварҳои калонтарин яке аз бехатартаринҳо ба ҳисоб мерафт. аллакай дар давоми якчанд даҳсола дараҷаи зиндагии халқ хеле ҳам ба боло мерава. ба хотири хариду фурӯш бетанқисии налог, аз байн бурдани контрабанда ва ҷалби туристӣ ки аллакай дар ҳамон вақт ҷойҳои варзишӣ барои лижаронӣ сохта мешавад. ба хотири баланд рафтани сатҳи экономикаи кишвар ба кишвар ҷалб мешаванд бисёр қувваҳои корӣ ки бештар меомаданд ба ин кишвар барои кор кардан аз Испанияву Португалия, ки дар натиҷа шумораи аҳолии ин кишвар ба боло меравад. айни замон чизе ки аз ҳама даромади калон ба ин кишвар меорад и аз ҳисоби туристоҳо ва чунин имконията дорад ба хотири оне ки кишвар аз ҷиҳати географӣ дар ҷои хеле ҳам муносиб қарор дорад, яъне ки кӯҳҳои бисёрам хуб дорад ки барои лижаронӣ истифода бурда мешаванд. курорти Андора Лавилия ки хеле ҳам дар ҷаҳон маъшҳур аст, ҳамчунин ба ҳисоб меравад пойтахти ин кишвар ва клубҳои голфӣ. ба хотири оне ки дар ин кишвар барои хариду фурӯши бисёр молҳо налог вуҷуд надорад ва ин имконият метавад ки аз кишвар барори ягон мола бо нархи хеле ҳам арзон, ин сабаб мешавад ки диққати хеле ҳам туристои зиёда бозам ҷалб кунӣ, яъне ки туристоеро ки бо тиҷорат сару кор доранд. ба хотири нархи арзонаш на танҳо харидорро аз кишварҳамсояҳои Испания ва Франсия ба худаш ҷалб мекунад, балки аз тамоми Европа ба иҷа меоянд. ҳар сола ба кишвари хурде ки масоҳаташ 467 квадратни километра ва населенияш бошад 90 000 одама дар бар мегирад, 10 миллион турист меояд, ки албатта ки ин статистика ба ин кишвар имкон метавад ки яке аз кишварҳои сайёҳӣ ба ҳисоб равад. акнун шумо мумкин савол бутенед ки чӣ гуна ин кишвар метавонад ки беармия вуҷуд дошта бошад. давоми 10 асри охир ягон мушкилоти ҷиддии ҷангӣ ин кишвар бо дигарҳо надошт. аз ҳамин хотир эҳтиёҷ ба армия аз байн меравад оҳиста оҳиста. танҳо политсия басандае ки мушкилиҳое ки дар миён меояд бо шаҳрвандои ҳамин кишвар ё ин ки бо туристо ҳал кунад. аз ҳамин хотирае ки дар ин кишвар аз байн тамоман рафтагии профессияи коргарҳои тюрма ва адвокатҳо. Андора ассоатсироват мешавад бо Испания ва Франсия. ин маънои ӯро дорад ки формална кишвари соҳиби истиқлолу мустақили дахлнопазир баъзе корҳои худша ба ду кишвари ҳамсоя бовар мекунад, ки формална аз ин кишварҳо дута ҳамсарвар таъин карда шудагиаст. президент аз Франсия ва епископ аз Испания. дар асл боша сарварӣ мекунад дар ин кишвар, яъне ки роҳбарӣ мекунад, вазифаи президента бигем парламент. яъне ки ба забони оддии кӯчагӣ агар гап занем бародаро, Андора независими кишвар аст, лекин случи чиво ду ҳамсоя кишваре ки дар баршанд ба мисли акаҳои калонаш қарор доранд ва ҳамчунин ӯҳо ҷавобгӯанд барои бехатарии берунаи кишвар. мисол та агар калтака гирифта барои бугӯи ман кишварро мезанам мегирем наметонӣ. лекин ҷолибиш дар он аст ки дар баробари ин кишвар дар Евросоюз дохил намешавад. дар айни замон истиқоматкунандаҳои ин кишвар 50-50анд, яъне ки шаҳрвандои қадимаи худи ин минтақа ва 50% дигааш мигрантҳо, ки ӯро хеле ҳам ҷалб кардагиаст ин кишвар ба хотири налоги хеле ҳам пасташ ва боварӣ кардан дар банкҳош. рӯззабонҳое ки дар ин кишвар зиндагӣ мекунанд ӯ тасдиқ мекунанд ки дар ҳар як банки ин кишвар сотрудникҳои рӯззабон кор мекунанд. ва албатта дигар сабабе ки диққати одаморо ҷалб мекунад то ки ба ин кишвар полностью барои зиндагӣ биёянд, албатта и комфорт набудани табиати худи кишвар аст. ҳавои тоза, давомнокии умр. 80% ВВП кишвар аз хотири турист меояд. яъне ки аллакай шумо дарк кардем ки дар ин кишвар условия барои туристҳо хеле ҳам хуб кардагиаст. диққати бештари туристҳоро ҷалб мекунад сезони лижаронӣ ки аз аввали декабр оғоз мешавад то мобайни апрела. тасаввур кунед ки танҳо дар як пойтахти Андора 40 та меҳмонхона ва ҳамин миқдор спа-салонҳо қарор доранд. рушди сайёҳӣ ки властои ин кишвар дар миёни асрҳои 20 оғоз мекунанд, хеле ҳам диққати на танҳо туристое ки просто ба иҷа тамошо меоянд, балки инвесторро ҷалб мекунад ки аз хориҷа омада дар ин кишвар бизнесҳои худшона мекушоянд ки хеле ҳам ба кишвар даромади калон меорад. чӣ хеле ки гуфтем дар аввал, дар ин кишвар роҳҳои ҳавоӣ ва оҳанӣ нест, танҳо ба роҳи асфалт ҳаракат мекунӣ.
ва якумин раҳе ки ин кишвар ба Испания пайваст мекард соли 1911 сохта шудагиай ва роҳе ки бо Франсия пайваст мекард соли 1933. ва боз бармегардем ба сайёҳӣ, яъне ки ҳастанд сайёҳое ки аз Испания, Франсия ва дигар кишварҳо танҳо барои як рӯз меоянд ва як рӯз во чӣ кор мекунанд? Бале, барои харидан. яъне ки дар аввал гуфтем молҳои брендӣ ки дар дигар ҷо қарор доранд метавонӣ ира аз андора ба 20 ё ин ки 40% арзонтар харид. ҳамаи ба хотири он мешавад ки пошлина дар хариду фурӯш нест, яъне ки налог. ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, гап мезанем дар бораи валютааш. ба он нигоҳ накарда ки ин кишвар валютаи худша печат намекунад ва ягон маҳдудият барои истифода бурдани валютаҳои дигар нест, лекин бештар дар ин кишвар истифода мешавад евро. барои кора кардан ягон маслиҳат карда шидагӣ нестай ва ин кор қасдан ҳам шидагӣ нестай ки бештар еврора истифода баранд. мумкин ман фикр мекунам ки барои он хотири бештар евро истифода мебаранд ки одамои зиёдтар аз Европа меоянд. лекин боз мегум ки дигар валютаҳо агар дошта бошен ба осонӣ метавонен ки хариду фурӯштона бикунен, ягон маҳдудият нест. бе ягон мушкилӣ метавонед ки аз бисёр магазину кафеҳо ба доллар харидорӣ кунӣ ва картаҳои бисёр кишварҳо қатӣ ва ё ин ки чекҳои сайёҳӣ қатӣ. дар бораи системаи алоқа боша хеле ҳам дар ин кишвар боло рафтаа. аллакай дар охири соли 2010 ҳар як хонаи истиқоматии ин кишвар дорои оптоволоконнаи системаи интернетие ки пастарин скорости интернетшон 100 мегабит секунда дар бар мегирад. дар Андора частни собственност, яъне ки ҷойҳои шахсӣ вуҷуд надора. ба мисли ки бигем 100 гектар замина як одам мехара ё ин ки 200 гектара як одами дигар. яъне ки асосан заминҳое ки ягон чи ту бояд бисозӣ ҳақ дорӣ, лекин ӯ ё ин ки официална аз давлат ҳисобида мешавад ё ин ки аз махсус организатсияҳо ва во ба соҳибкорои воқеӣ пешниҳод мекунанд ки марҳамат бигирен, бизнестона кунен, кортона давом битен. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем бойгарии заминӣ надора, лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда ҳастанд баъзе фермачаҳову заводҳои хурд ки как-никак ягончи истеҳсол мекунанд. дар бораи истеҳсоли металлу дигар хел бойгариҳо боша аз хориҷа меоранд. дар бораи қувваи барқ боша дар ҳар як минтақа электростансияҳо сохта шудагие ки ҳамун минтақаро метавонад ба қувваи барқ таъмин кунад. аз ҳама калонтарин электростансияҳои Андора и 26.5 мегаваттае ва қарор дорад дар дарёи Валерияи шаҳри Лесис-Калдис. барои тасаввур кардан ки ӯ чӣ қадар электроэнергия метавонад истеҳсол кунад, дар худи минтақа мераса ва бо баъзеша ба Каталония мебароранд. ва ҳамчунин дар байни сайёҳҳо хеле маъшҳурай махсус сувенирҳои ин кишвар, виноҳое ки дар худи ин кишвар истеҳсол карда мешавад ва сигарҳое ки дарозишон метавонанд 0.5 метр ва вазншон 1 кило бошад. ман наметавонам бигӯям чӣ кор мекунанд ин қадар сигари вазнина ва дароза. но ҳамин хел чизҳое ҳастае ки диққати туристора ба худшон ҷалб мекунанд ва во аз ин кишвар харидорӣ карда мебаранд ҳамчун сувенир. акнун бояд гап занем дар бораи оне ки ин кишвар на ҳама вақт ин хел пешрафта буд. дар давоми садсолаҳо аз соли 1278 ин кишвар кишвари маҳками қашоқтарин ба ҳисоб мерафт ки шаҳрвандош зиндагишона мебурданд ба деҳқониву заминкорӣ ва контрабандаҳое ки бо сарҳади испано-франсузовски гузаронида мешид. ва танҳо баъди ҷанги дуюми ҷаҳон соли 1950 ӯ оҳиста оҳиста табдил меёбад ба ҳамун кишваре ки яке аз бойтарин дар байни кишварҳои Европа ба ҳисоб меравад. лекин барои Андораи хурдакак хеле ҳам меҳнат мекунад. якумин коре ки ӯ мекунад, аз кишвари маҳкама табдил меёбад ба кишвари кушод ва оғӯша ба тамоми ҷаҳон мекушояд. чӣ хеле ин кор мумкин аст ки кишваре ки танҳо соли 1993 аз феодализм озод мешавад, бе нефт, газа, алмаз худша ин қадар хуб ҳис мекунад ва ВВПш $50,000 дар сари ҳар як шаҳрвандаш ба ҳисоб меравад ва рушду пешрафти ин кишвар то айни замон давом ёфтааст. чиновникош надузидан бойгарии замина, бойгари давлата, барои он хотире ки заминиш надора бойгарӣ. сатҳи зиндагӣ дар ин кишвар ҳатто аз Испанияи ҳамсоя болотар аст, ки дар навбати худаш Испания хеле ҳам колонияҳо дошт дар ҷаҳон. чӣ хел ва барои чӣ ба ин кишвар ин кор муяссар гашт? мумкин сабаби асосии ин рушд худи халқ аст, дар расму оинҳои ӯ, дар менталитети ӯ, дар култураи ӯ. шумо фикротна дар комментария нависен. фикри ма боша, бале, миллиард фоиз аз худи шаҳрвандои ин кишвар вобаста аст. яъне ки кишвар кишвари закритиву маҳкамаву қашоқтарин мешавад ё ин ки
аз ҳама пешрафтатарине ки дараҷаи зиндагии аҳолӣ дар сатҳи хеле ҳам баланд қарор дорад ё ин ки аҳолиш бомуж мешавад. ҳамаи вобастагӣ дорад танҳо аз худи шаҳрвандон, аз ягон кас дигар вобастагӣ надорад. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.